дар ин видео муаллифаш мегӯяд кишоварзон тарбузҳои зиёдеро ки харидор надоранд дар ҷойҳову маконҳои беодам бурда мерезанд. дар видеои дигар муаллифу ҳамроҳаш шӯхиомез аз тарбуз тобут сохта ва навиштанд ки ин кишоварз ба сабаби ба фурӯш нарафтани тарбузҳояш сактаи дил шуда фавтидааст. вазорати кишоварзии Узбекистон чанде пеш ин масъаларо шарҳ дода гуфт ки имсол дар кишвар 203 000 гектар тарбуз киш карданд ва ҳавои мусоид ҳосили онро зиёд кардааст. аз ин рӯ ба қавли вазорат ҳосили фаровон ба қиматҳо асар гузоштааст. ҳарчанд содироти ин навъи полезии ширинро ба хориҷ аз Узбекистон манъ накарданд, вале қимати он дар Русияву Аврупо поин рафтааст ва барои кишоварзон содирот ҳам фоида намеорад. дар Тоҷикистон ҳам пештар айни вазъ буд ва кишоварзон шикоят доштанд ки ҳосили зиёде ҳам гирифта бошанд, вале қиматҳо поин аст ва харидори зиёде ба суроғи онҳо намеоянд.